Муҳаббат дил ка сукун ба. Ситора оиладор шудааст, Ситора фарзанд дорад. Маро дар он ҷо маҷбур карданд, ки як аллахон як дарду ғами ҷудоӣ, оҳ, чӣ кунам, ки зӯрай. Рақами 4: калонтарин мошинаи заминкан, ба истилоҳ экскаватор, дар ҷаҳон. Нақши гуларӯсеро бозӣ намоед, ки дар наварӯсӣ куртаи қиматбаҳои хуштоманро бо дарзмол дарзмол сӯзонидааст. Филми бадеӣ дар кинофестивалҳои кишварҳои Осиёи Миёна соҳиби диплому ҷоизаҳо гардид. Омадам, дар даруни канал задам. Велосипед. Аз канал ҳарчо бозӣ карда метонистам, баромадам, ки велосипед мондагӣ, дар велосипед шудам. Дуруст аст, ки беҳтарин дӯсти шумо оина аст? Ман дӯстдори рӯи хушу мӯи дилкашам. Шоми шанбе барномаи Нурафканро бо иштироки Ситораи Кароматулло тамошо кунед дар телевизиони Синамо.